салом дӯстон, равзанаи трансфери футбол танҳо дар Аврупо пӯшида эълон шудааст, аммо Арабистони Саудӣ ҳар лаҳза метавонад моро нороҳат кунад. қоил шавем ки ба биёбонҳои араб рафтани топ бозингарон барои бисёриҳо хушоянд нест. хетири сарсахти Арабистони Саудӣ Тони Кросс мебошад ва ӯ то 7 сентябр, рӯзе ки равзанаи трансферӣ дар ин кишвар маҳкам мешавад, чанд бори дигар баромад хоҳад кард. Дар видеои имрӯза мо ҳам аз гузариши арабӣ як хабар ҳаст, аммо мавзӯи асосӣ аз асбоби зидди дурӯғ гузаштани Криштиану Роналдо мебошад. Футболбози португалӣ ба саволҳои детектор лжи, яъне технологияе ки дурӯғгӯиро ошкор мекунад, посух гуфт. Саволҳо бисёр ҷолиб буданд. Шумо фақат як лайки қиматбоҳи худро гузоред, мо пурра дар бораи он каме беҳтар суҳбат мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ камакак ба танаффус рафт, аммо бозиҳои мунтахабҳо намемонанд ки мо зиқ шавем. Португалия бо сарварии Роналдо ба меҳмонии Словакия меравад, а Украинаро бозии мушкил бо Англия интизор аст. Чӣ гуна сурпризҳо моро мунтахабҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Яник Ферреро Караско расман лақаби вақтавики футболро бар худ ихтисос дод. Бозингари белгиягӣ дар 30 солагиаш аллакай ба Хитой рафта пули хуб кор кард. Баргашта дар Мадрид фаъолият намуд ва акнун ба Арабистони Саудӣ рафта барои 7 пушташ сарват хазина мекунад. Дастаи Атлетико расман хабар дод ки Яник Ферреро Караско бо маблағи 15 миллион евро ба дастаи Ал-Шабоб пайваст шуд. муҳлати шартнома 3 солро ташкил медиҳад. Караско яке аз бозингарони беҳтарин дар мавқеи худаш аст. футболбози дорои техникаи баланд ва дриблинги беҳамто, ҳамчунин одами хеле хоксор буда, агар лозим ояд, то ба мавқеи ҳимоятгари канорӣ омада кӯмак мекунад. Дар мавсими гузашта Караско ҳамин вазифаро бар дӯш дошт, яъне канори худашро пурра маҳкам мекард. Кам мушоҳида мегардид ки як бозингар дар плей-оффи Лигаи Чемпионон ҳимоятгаронро аз канори майдон девона мекунад ва ҳамеша дар сатҳи баланд бозӣ карда боз дар хатти дифоъ ҳам заҳмат мекашад. Тез-тез ба командировка рафтани Караско ҳам аз меҳнаткашии ӯст. Килиан Мбаппе баъди оштӣ шудан бо ПСЖ дар бозӣ 5 гол зад ва ин дастаашро умедвор кардааст ки футболбоз шартномаи нав имзо мекунад. Қаблан маълум шуд ки Мбаппе аз як қисми маблағи барояш дӯшуда, яъне бонусҳо даст кашидааст, аммо нияти тамдид кардани шартномаро надорад. Бо ин ҳам президенти ПСЖ Насир Ал-Хелайфӣ ноумед нашуда бовар дорад ки дар охир Мбаппе дар Париж боқӣ мемонад. Шайх бар ин андешааст ки агар ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо муваффақ гардад ва бозингарони нави харидаи ӯ ки дӯстони Мбаппе ҳастанд, шояд ба қарори ниҳоии лидери даста таъсири мусбат расонад. ПСЖ дар ин равзанаи трансферӣ як қатор бозингарони хуберо харидорӣ кард ки бо аксари онҳо Мбаппе муносибати дӯстона дорад. Инҳо Люка Эрнандес, Усмон Дембеле ва Рандал Коло Муани мебошад. Ин бозингарон бад нестанд, аммо ПСЖ барои муваффақият дар Лигаи Чемпионон Неймару Мессиро оварда буд, аммо чӣ суд? Боз гурӯҳи худро дидан онҳо ки чӣ гуна пурқувват аст. Аз ин гурӯҳ боз ба Лигаи Аврупо нарафтанд. Аз бонус даст кашидани Мбаппе маънои онро дорад ки робирати даста умеди худро кананд. Ҳам мешавад. Килиан барои аз қафаси тиллоии ПСЖ камаш аз 100 миллион евро даст кашид. Дар охири сол шартномаи Мбаппе бо дастаи Париж ба охир мерасад ва бо ин хориву зории як клуби калон дар назди як бозингари алоҳида анҷом меёбаду давоми қиссаро дар дастаи шоҳона мебинем. Криштиану Роналдо мусоҳибае дод ки дар он асбоби зидди дурӯғ ба кор бурда шуд. Ҳар як ҷавоби бозингари португалиро дастгоҳи махсус тафтиш кард ки рост аст ё ин ки дурӯғ. Ин суҳбат мисли бозпурсӣ дар утоқи пулис аст ва беҳтараш айнан онро пешниҳоди шумо намоем. Саволу ҷавоб ба таври зайл буд. Шумо бори худро дар Google ҷустуҷӯ кардед? Бале, хеле зиёд ва ин посухи дуруст буд. Шумо бори фастфуд хӯрдед? Бениҳоят зиёд ва ин ҳам ҷавоби дуруст аст. Португалия қаҳрамони ҷаҳон мешавад? Бале, ҷавоб додани Роналдоро дастгоҳи зидди дурӯғ ботил баровард. Саволи дигар ин буд ки оё Премер-лига воқеан мусобиқаи аз ҳама мушкил аст? Роналдо инро тасдиқ кард ва посух дуруст буд. Саволҳои навбатӣ дар шакли зерин аст. Шумо баъд аз 40 солагӣ ҳам дар сатҳи баланд бозӣ мекунед? Бале, ҷавоби дуруст. Ягон вақт ягон кас рекорди шуморо аз рӯи голҳои зиёд дар вақти ҳаёт буданатон шикаста метавонад? Ҷавоби Роналдо не буд ва ин дуруст аст. Футболбози португалӣ 850 гол задааст ва асбоби зидди дурӯғ ҳам овар дорад ки то зинда будани Роналдо ин рекорд побарҷо боқӣ мемонад. Саволҳои дигар. Шумо беҳтарин бомбардири тамоми давру замон ҳастед? Бале, ва ин посухи дуруст аст. Ва ниҳоят саволи охирин ва муҳимтарин ин буд ки оё Роналдо ҳамаи медалҳои тиллоии худро аз Лигаи Чемпионҳо
бо ҷоми ҷаҳон иваз мекард? ҳамлагари Ал-Наср гуфт ки не ва ин посух дар асбоби зидди дурӯғ дуруст баромад. Аслан қиёс кардани ҷоми ҷаҳон ва Лигаи Чемпионҳо кори оқилона нест. Чемпионати ҷаҳон ин мақоми баланд аст. Лигаи Чемпионҳо бошад мусобиқае аз ҳама сатҳи баландтарин. Дар тимҳои мунтахаб қариб ки сармураббиёни беҳтарин нестанд. Дар Лигаи Чемпионҳо фақат футболбозони сатҳи олӣ сарчин шудаасту он ҷо рақобат хеле шадид аст. Чанд даҳсола пеш ҷоми ҷаҳон баландтарин қулла ба ҳисоб мерафт, аммо ҳоло аз рӯи рақобатпазирӣ ҳатто аз чемпионати Аврупо қариб ақиб мемонад, аммо аз ҷиҳати нуфуз ва мақом ҷоми ҷаҳон ҷои махсусро ишғол мекунад. Хулоса ҳамааш дар ҷои худаш ва мусоҳибаи Роналдо бори дигар ба ҳамагон хеле писанд омад. Дар масъалаи гузариши эҳтимолии Салоҳ ба дастаи Аль-Иттиҳод пас аз тамом шудани фасли трансферӣ дар Аврупо гӯё оромӣ шуд. Ҳама ишора мекарданд ки Салоҳ дар Ливерпул карьерашро идома медиҳаду ба ягон ҷо рафтанӣ нест, ва аммо чунин набудааст. Аль-Иттиҳод ором шуданӣ нест. Онҳо бо пули калон мехоҳанд Салоҳро ҷалб созанд. Ин навбат арабҳо бо 215 миллион фунт стерлинг вориди кишвари Англия хоҳад шуд. Ин баробар аст ба 251 миллион евро. Агар ин трансфер рух диҳад, то қиматтарин дар таърихи футбол хоҳад шуд. Чӣ хеле ки мо шумо медонем, айни замон ин статус ба Неймар тааллуқ дорад. Гузариши рекордии ӯ аз Барселона ба ПСЖ бо нархи 222 миллион евро. 48 соати дар пешбуда дар ин масъала фурсатҳои асосӣ мебошанд. Аз чунин ҳаҷми калони пул рӯй гардондан барои Ливерпул хеле мушкил мешавад. Қаблан сухан ҳарчанд дар бораи пули калон ҳам мерафт, аммо то 251 миллион арзиш боло нарафта буд. Акнун рад кардани 251 миллион барои Мерсайдиҳо кори хеле душвор аст. Клуб ва дигар роҳбарони Ливерпул дам ба дам ишора мекарданд ки Салоҳ мехоҳад дар Ливерпул бошад ва ӯ дар даста боқӣ мемонад. Тибқи сарчашмаҳои берун аз Ливерпул, худи Салоҳ кайҳо боз розигии худро ба ин трансфер додааст. Ин Ливерпул аст ки ба бозингари мисрӣ статуси дахлнопазириро додааст. Агар Ливерпул розӣ шавад, бо қарордоди Салоҳ ва даста ягон мушкилӣ пеш нахоҳад омад. Аль-Иттиҳод нақша дорад ки бо Муҳаммад Салоҳ шаҳрномаи 3 сола то тобистони соли 2026 имзо кунад. Ба ӯ дар як сол 127 миллион евро маош ваъда карданд. Агар айни замон ва дар 48 соати дар пешбуда дастаи кишвари Арабистони Саудӣ ба трансфери Салоҳ ноил нашавад, арабҳо дар равзанаи навбатӣ ба ин масъала ҳатман бармегарданд. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал ношиданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.